акаҷон як сухани ба ахирӣ шава. гумшама худам я беақлам. Кой ман хесте найховон шаҳромагам хай ресторанда дро бро. Биё да ту ҷонум ба номи Алло. Хушум бро мактаба тамом кардем шумо. Чӣ гапа иҷа? Нигоҳшон кун фаса задесам. Хурдесам ба номи Алло. Нигоҳшон кун. Чо кардем амаки? дадои худаша дадо мегуфтагию дадои занаша дадоҷон мегуфтагиҳо. ассалому алайкум. то зангирии мара раҳонд кати кӯчаомон я намуд хушрӯе мешава ки бо дугонаҳои арӯс айдуми закс миям биган ки раҳошон кати кӯчаҳошон я намуд ранги шаҳр приятни будае ки ман намехоҳам бубади тӯи зани мара биган ки ҳамои тӯи ту рафтем куртаҳомон лою чанг шид. ай ҳозира пушти занма гирифтесам чумо мешам чи мегуфт ё ки ҳамин миллион боша ҳам қадда просат мекунанд ки ин барои инсононе ки простата доранд хранически не просто простата доранд ки пешобшона қабида наметавонад барои ҳамонҳо манфиат мерасонад барои инсононе ки аз ҷиҳати ҳамхобагӣ танқисӣ дорад барои инсононе ки ҳамхобагиаш тӯлонӣ намекашад барои онҳо барои сиркулятсияи хун барои ҳамон чизҳо бениҳоят манфиати хуб мерасонад. аввалеш ки парвардигор дар ҳар як даво як шифо мондагӣ барои ҳар як беморӣ метавонад ки паҳлавон барои шумо сабаб шавад. касе ки мо сифат кардем ҳамон чизҳоро агар дошта бошен бухоҳед харидорӣ кардан паҳлавона пас дар комментарияи паҳлавон бинависед барои шумо пурра маълумот чаравон мекунанд чӣ гуна истифода бурдан ва аз куҷо харидорӣ кардан. подписчикои азиз ман бояд шумода як хабари муҳима бугум ине ки намедонам чӣ бугум мо ҷудо шудем. чӣ гапай? гулноза хоҷаева ҷудо шудай. блогери дӯст медоштаи ма ҷудо шудай бечора зиқ шудаме. хай падешкаш кохи лайк паделицака 1000 лайку поделицаш мекунам гулноза ҷон зиқ наша. подписчикои азиз иро бинед ай рӯзе ки ман ҷудо шудам ҳар рӯз ҳарфе падаркама даравон кардидам умуман зиқ несту ман хушбахтам. занак занак камтар чӣ вардим та пиёз укро вардим да дрин чиқа камидӯзи эбра гумша рӯзи дроза дрняла фо гашта ягон кайк пайк назада боша одамоиҷа ҷудо шуда гул гирифтестиян и ба мара пиёз овардай чи шукро накунам хиштаки дирдагӣ. подписчикои азиз бовар мекунен ай рӯзе ки видеои ҷудошавима партофтам активам я намуд зур шудай ку вообще нереально сторисома таги 500-600 ҳазор нафар одам тамошо мекунад. может марам ҷудо бошам активум ахватум баланд шава. подписчикои ман ина ман якумин мошинма харидам метавонем табрик кунем. занак ин либосора нашуштаи ку парашок нестай ба чӣ бушум охайна собуни сиёҳ ҳастай ку ӯ собун хати рута бушу афтихныки тираби ман тамом хати ҷудо мешам. чӣ ба ҷудо мешай ӯ духтаракаби ҷудо шудак и қадар гул падаркаш мекунанд и қадар путешествие рафтаистай ина бо мошин харидак ман ҷудо мешам. буги мошин тама иҷора бурум таму кӣ набуди наву блогер чӣ буд гулноза хоҷаева. ту диҷа сафар мекарди ҳамаи давлату путешествия мошин гирифти сумдор будӣ чо кадеси даиҷа ӯ ҳамаш намоишай мардум содаанд бовар мекунанд. ма ай пушти намоиш ту зани мара парту вайма ҷудо шид чхели намоиш мардак занак о ту гуфтӣ ки ман путешествия мерам соҳиби мошин мешам даиҷа чӣ кор кардеси ту чӣ бало задай та
мардак ҷон ҳами гулноза хоҷаева ҳамара фиреб кардак. Хоки под бушам мардак. Садқаи ҳаму хуштуки диридагид бушам. Ҳаму кайкишу бушкусу беста клапи бизаната ман дӯстуд медорум мардак. Мара буба. तुझे देखा को दीवाना सनम यार होता है दीवाना सनम Мужчины в России скоро перестанут жениться. Зачем, если теперь есть эта девушка-робот? Она подключена к GPT, умеет разговаривать, готовить и даже давать советы. бимрмат хитои ду солгам хе тараққӣ ки иншоаллоҳ қалин гирифта дар замин мезана ана баъд бишине ҷойна миёд ҳаме гири ба худо ку ана биши я на макияж мена на ҳичи я паплин дастмаш мехари 3 сол мепӯшош тамом. برادرها یه هفته که نایسونده سیم که ساعتی ویدیوی نام نیست در کجایی ما طول یه هفته میشه که ده ها آمدیم قشلاق آمدیم پدر مادر زنگ زد که سعدی جان بچه‌م یادت کردیم بیا خلاصه همین گفتنیم که در حیات ما همین 2 نفر در کاریم پدر مادر دیگه همش دروغه آمدیم اینه یه هفته که حال سگ داریم در خطر نشون میده همین گفتنیم که 500,000 پادپیش دارن 1 میلیون پادپیش دارن قشلاق آمدن پدر مادر در فرق نداره پیش که میگم در فند فریب پدر مادر نغلطه اون چند بالای سرش در ایستادگی میگه یه جوابش نده همه کار خانه را کنه خلاص حال خیلی ویدیو نمیشه و مردم بخیر نکه Апам что-то мое сумму-то. А еще чего будет? Ош, салат, самбуса, чай, но? О, Оплата наличие или карта хотите? карта хотим. Рахмат. А каячи прысам? Ош мончхай будет? Хамаш оригинал будет. Салат мончи, помидорош хамаш. О, апайон, хамаш четкий будет, рамати калон. А каячи дига прысам? Ходаге тончхила? Ах, шамадяка. Var mısın gufti? Ne, gaddasun nesta? O diyor parsı gırgadanı o diyor parsı gırgadanı o diyor سلام علیکم Алейкум салом. тебя Хабиб Нурмагомедов беспокоит Шнохсам так Хаби брачка. Тин яй. сколько уже дней прошло вы не определились Махит кам охна Хаби брачка. Тин ама аdı savol veremem. Tema он каса фреб кино ма он бugиrim ха партом тамусум медом ха қарз ачиком кинига. пару часов اما قدر نفسم ملکه مگری گاریجات کردی برای بوش شکری چیکار ماشین هر چه 3 میلیون چه دمیشم من خرید میدونم که من ماشینی کوی سریوز نیستم که ну примерно скажи неделя запас نه یا هفته کمی بعد یا هفته دام دروغ ما فکر کنم رازمین که کنم میتونم که سفر کنم давай 2 недели من شوا 2 недели 2 недели нормально خوب گام نیست که بی برچکا نگاه که خطر پاورود نله واکه хорошо